أهلا بك رمضان، نرقى بك رمضان، عدت لنا رمضان، وبقربه عم الأمان. Маънои Рамазон ва замони фарз шудани он бар мусалмонон. Ба номи Иззати Пок, бо арзи салом ва адаб ва эҳтиром. Бародарон ва хоҳарони азизам, дар ин навор мо хостем маънои калимаи Рамазон ва таърихи пайдоиши Рамазонро, яъне дар кадом сол рӯзаи моҳи Рамазон бар мусалмонҳо фарз гардид, инро хостем ба шумо бигӯем. Маънои луғавии Рамазон. Рамазон калимаи арабӣ буда, ба маънои шиддати гармо ва тобиши офтоб бар регистон меояд ва моҳи нуҳум дар солшумории қамарист ва теъдоди рӯзҳояш 30 ва ё гоҳе 29 рӯз мебошад. Маънои рӯза дар шариат. Рӯза дар шариат худдорӣ аз хӯрдану нӯшидан ва дурӣ аз ҳамбистарӣ бо ҳамсар аз дамидани субҳ то ғуруби офтоб бо ният мебошад. Яъне инсон бояд нияти рӯзадориро бикунад. Агар ният накунад, ин ҷуз гуруснагиву ташнагӣ ҳеҷ чизи дигар нест. Ҳукми рӯзаи моҳи Рамазон. Рӯза доштани моҳи шарифи Рамазон ба ҳама мусалмонон фарз буда, яке аз рукнҳои панҷгонаи ислом мебошад. Худованд мефармояд: ба номи Худованди бахшандаву меҳрубон, эй касоне ки имон овардаед, рӯза доштан бар шумо муқаррар шуд, ҳамчунон ки бар касоне ки пеш аз шумо буданд муқаррар шуда буд, то парҳезгор шавед. Замони фарз гаштани рӯзаи моҳи Рамазон. Худованд рӯзаи Рамазонро бар мардону занони мусалмон дар моҳи шаъбони соли дуввуми ҳиҷрӣ фарз гардонид. Беузр, яъне бесабаб тарк кардани рӯзаи моҳи шарифи Рамазон аз гуноҳони кабира ба шумор меравад. Ба чӣ сабаб дар мамлакатҳои мухталиф рӯзаро як рӯз пеш ё қафо сар мекунанд? Сабабаш табиист, чун моҳи нав як вақт дар ҳама мамлакатҳо намоён нест. Дар он ҷойҳое ки шаби 29-уми моҳи шаъбон моҳи навро мебинанд, пагоҳаш рӯза мегиранд ва дар он мамлакатҳое ки дар шаби 29-уми моҳи шаъбон моҳи нав нанамоид ё онро надиданд бо сабабҳои мухталиф, онҳо баъд аз як рӯзи дигар рӯза мегиранд. Чун мо дар Осиё зиндагӣ карда, бо вақти мамлакатҳои арабӣ намоз намехонем, инчунин моҳи нав ҳам дар ҷое намудор мешавад ва дар ҷое намудор намешавад. Барои ҳамин, бародарон, ҳеҷ касро гунаҳкор ба ин кор накунед, чун ин кори табиист ва дар ин масъала мо бояд гуфтаҳои олимони шаҳри худро, давлати худро гӯш кунем. Дар куҷое ки зиндагӣ бикунем, бояд қавли онҳоро гӯш бикунем. Ба дурустӣ, агар ҳамаи мусалмонҳо пайравони олимони макони худ мешуданд, дар байни мо ин ихтилофҳо рӯй намезад. Дар Рамазон кадом амалҳоро бештар анҷом бидиҳем? Дар Рамазон тоату ибодат, хондани Қуръон, намозҳои панҷвақтаро дар масҷид бо ҷамоат гузоштан, хондани намози таровеҳ, гузоштани намозҳои нофила, гузоштани намозҳои қазоие ки доред ва инчунин садақа додан, сухани хуб гуфтан, амри маъруф кардан ва дигар корҳои шоистаро анҷом додан хеле аҷру савоби бисёре дорад. Ва яке аз амалҳои муҳимтарини ин моҳ ин хатми Қуръон дар ин моҳи шариф аст, ки бисёре аз олимон Қуръонро дар ин моҳ якчанд маротиба хатм мекарданд. Ва агар бародар ва хоҳари азизам Қуръон хонда натавонед, шумо метавонед Қуръонро гӯш бидиҳед ва бо гӯш додан онро хатм бикунед, чун гӯш додан ҳам ба Қуръон савоби бузург аст. Ва ногуфта намонад, аз ҳама амали беҳтарин ва хубтарин ин давом додани ҳамаи ин амалҳо баъд аз моҳи шарифи Рамазон то Рамазони оянда аст. Вассалом бар он шахсоне, ки роҳи ҳидоятро пеша гирифтанд. عدت لنا رمضان وبقربه عم الأمان، ونفوسنا فيه تصان، وبصومه نرقى الجنان.